Усмон чикокерси чи навистести 1 соат шид. Арусумда номай ошиқӣ нависондестам. Куя борак бихон Сагира прикол мекунӣ. И ягон чи намекунӣ. Мардагури. О, внимательно гӯш мекунӣ. Гӯшка кун, бихона кун, лах пах мешавам. Хеле конкретно тита пит меша, ов мешава. Гӯшка. Прикол накунӣ ки. Салом асал. Ман тара бениҳоят дӯст медорам. Ты агар мара ҳамихе дӯст бидорӣ, чӣ хеле ки ман тара дӯст медорам, 2 коробка ролтон, 2 та фанта, 2 та арсикола мегирӣ хобгоҳи 65, квартираи 11 меёрӣ. Баъд кипятилник монан вайрон наку. Симиш кандагӣ, як кипятилник менависонамаш. Розетка. Сағира девонаю халиш менависӣ. Ноз мекунӣ, Сағира ба ролтони ҳамун ту ҳам қайинкишоф ёфтӣ.